Баъди гузориши мо мақомот омада, як ҳафта баъд сохтумонро оғоз карданд, аммо ин сохтумон як моҳ тӯл кашида ва билохира боз мутаваққиф шудааст. Сокинон мегӯянд, дубора қатъ шудани корҳои сохтумонӣ дар ин пул онҳоро нигарон кардааст, чун ба гуфтаи онҳо мавсими ҷамъоварии ҳосил шурӯъ шудааст ва бояд самараи меҳнаташонро ба хона биёранд. Ҳар як хонада ду гов, се говай. Барои бурдани, овардани як гов худаш як тележка, ду тележка алаф дар кор, ҳами тор алаф мевардошт, ки ба тариқа дига ҳеҷ хонада намонда. Мардуми атроф асосан дар канори дигари дарё заминҳои васеи кишт ва чарогоҳ доранд. Маҳсулоти ба даст овардаашонро дар бозор мефурӯшанд. Мегӯянд, анҷом наёфтани сохтумони пул онҳоро маҷбур мекунад маҳсулоташонро бо нархи қимат фурӯшанд, то харҷи роҳро пӯшонад. Ина вақти мисол дарав ширестай, мо дар Олимтои гандум дорем, қариб 4-5 ҳазор гектар замин ами колхозай. Агар мо ба ӯ таба баремш, қариб 5-6, 600 сомонӣ мегиранд. Агар ита меши, дар 200 сумон меовардем гандуми халқа. Ба қавли сокинон, гузаштан аз ин пул ҳанӯз ҳам хатарнок аст ва мардум то андозаи таваккал ҳам мекунанд. Говора ҳами мардум меоранд, дар ӯ парай копрук маҳал мекунанд, бояд театр мегузаронанд, мераванд. Лакин намедонем, ки чанд қад давом мекард бошад. Ин пул деҳаҳои ду канори дарёи Сурхобро дар ноҳияи Фархор ба ҳам мепайвандад. Вайрон шудани як пояи он дар ним соли пеш сабаби бозсозии он шуд, аммо сокинон намедонанд, чаро дубора сохтумон дар ин пул қатъ гардидааст, дар ҳоле ки ба гуфтаи онҳо корҳои асосӣ ин ҷо ба анҷом расидааст. Иҷа ҳами кор хари намонда, ҳами симин мекунанд болоша, тамом асфалт чӣ мекунанд, дига ҳамаш буд чидаги охи. Панҷарои бара мемонанд, панҷарои шайхиди шасте охи.